дар пасманзари афзоиши нархи бархи молу маҳсулот дар моҳи Рамазон, шаҳрдории Душанбе дар 4 ноҳияи пойтахт ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия баргузор кард. дар ин фурӯшгоҳҳои махсус асосан гӯшт, равған, шакар, орд, пиёзу картошкаву сабзӣ ва донагиҳоро бо нархҳои то 20% поинтар аз бозорҳо мефурӯшанд. ҳадаф ҳамин аст ки ба танзим даровардани нархи маҳсулотҳои ниёзи аввалия дар бозори Мергон, аз ҷумла маҳсулотҳои ниёзи аввалия картошка, гӯшт, пиёз, сабзӣ, рӯған ва инчунин донагиҳо ки ба танзим даровардани нарх аст. ҳарчанд дар ин ярмаркаҳо харидорон зиёд набуданд, бархе сокинон гуфтанд воқеан дар ин ҷо нархи маҳсулот барои қишри камдаромади ҷомеа дастрас аст. 55 гитин гӯшта хастода мешавад. Модами камғарро цода хакиҷа. Бузурда ин пиёз 7 сум то 10 сум мумкин 10 сум бошад. Картошкаш 5-6 дар бозор. Дар инҷа хеле арзон. аммо бархи харидорон бар инанд ки сифати маҳсулот дар ярмаркаҳо чандон хуб нест ва ба ҳамин иллат нархашон ҳам поинтар аст. Сифаташ унҷа беҳтар, болотар. Инҷа сифати нағз надорад. Ҳозир гӯштагирӣ агар рӯғану устухоно кати мета, унҷа рави агар хабо беҳтар метавонад. Ана хеле. Нархошон фарқ дорад? Нархошон унҷа инҷа арзонтар, но бадтар. Унҷа беҳтар унҷа. Инҷа гӯшти бо сифат. Чанд сум унҷа дар гӯшт? Унҷа 73 мегирем, инҷа 55. Инҷа бесифат охир. ин нукта ҳам ба гӯш мерасад ки нархи баъзе мавод дар ярмаркаҳо аз нарх дар бозор болотар ҳам ҳаст. Чунин вазъият дар фурӯши пиёз дар Кӯлоб дида шудааст. Зулфиқори Исмоилиён, коршиноси масоили иқтисодӣ, баргузории ярмаркаҳоро аз ҳисоби захираҳои давлатӣ қадами хуб медонад, вале мегӯяд ин ярмаркаҳо ба нархи бозор таъсири дарозмуддат надоранд. дар ҷаҳон ки мисол худаш кризисай Тоҷикистони мо наметавонад мисли ки пиёз 1 сум шавад, мисол картошка 2 сум шавад. Ин вобаста ба иқтисоди ҷаҳон якум. Дуюмаш ҳамин ки мардуми мо бикоранд, худшон биёранд, хориҷ камтар баранд, бисёр мешавад, мардум меованд, мегиранд, арзон мегиранд. сокинони Тоҷикистон ҳар сол аз афзоиши нархҳо дар моҳи Рамазон ва дигар иду айём гила мекунанд. рӯзи 27 март Бонки ҷаҳонӣ гуфт ки бо афзоиши фақр тавони харидории сокинони Тоҷикистон поён рафтааст ва ин бонк барои 110 000 хонаводаҳои камбизоат $37.5 млн кӯмак фиристодааст.